Кани мур бинам. چیکار میکنی؟ شد شد. خدا لعنت کند. زود پیش درا، پیش درا. ایستاد. ای ای سمی، сумкачаи ороишотҳои маро дуздиданд. Сумкаи ороишоташро дуздидӣ? Охир ту нагуфта будӣ, ки ҳама чизро бидузд. Попӯшии маро ҳам дуздиданд. Ҳароми попӯширо дар мезанӣ. Даматро гир. Чӣ гап аст, а? Ба хона дузд даромадааст, Зуҳро. Чӣ? Гардабандам! Дуздҳои ифлос, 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 ифлос! Назан, Зуҳро, назан, ҳаминаш намерасад. Чӣ кор мекунӣ? Сами, инҳоро парон, зуд бош! Албатта, Зуҳроҷон, мепаронам. Истед, наҷунбед, ягон беақлӣ накунед. Сами, ё парон онҳоро, ё ин ки ба ман бидеҳ силоҳро. Мепаронам, Зуҳроҷон, аммо аввал кани ниқобҳояшонро кашанд, ҳамин хел не? Аввал бинем ку ки ҳастанд ино. Ифлос! Зуд парон! Бикашед, ниқобҳоятонро бикашед. Ҳозир шуморо мепаронам. Ниқобҳоятонро вая кунед, бикашед. Ниқобҳоро кашед, гуфтам. Кашед, шӯхӣ намекунам. Ман одаме ҳастам, ки одати шӯхӣ кардан надорам. Ниқобҳоро кашед. Чӣ кор мекунанд инҳо? Чӣ кор мекунед шумо? Моро масхара доред шумо? Шумо чӣ бо артист ҳам ҳастед? Ай Сами, инҳо ниқобҳояшонро намекашанд. Ин хел бошад, ман инҳоро мепаронам. Ист, Сами, ист! Дастатро ифлос накун. Ба полис занг мезанам. Дуруст гуфтӣ. Хушхабар ба тамоми мухлисони телефонҳои Samsung. Ширкати боэътимоди Samsung Galaxy S9 ва S9 Plus аксияи калон барои мухлисони худ эълон кард. Акнун шумо метавонед телефонҳои Samsung Galaxy S9 ва S9 Plus-ро ҳамагӣ бо нархи 7990 рубл харидорӣ намоед. Телефонҳо бо сифати олӣ. Барои харидорӣ намудан ба ссылка дар таги видео дар рӯи заявкаи бепул гузоред ва соҳиби телефони хостаатон шавед. Модари ман чаро то ҳол наомадааст, амаки полис? Модарат меояд, духтарам, меояд. Ту парво накун, меояд. Маҷбур шудам. Дигар Суманро нигоҳ карда наметавонистам. Ай хонуму фарзанди ту аст, ӯ бояд дар бари ту бошад, фаҳмо? Суман духтари ман нест. Чӣ? Ман модари Суман нестам. Духтари дугонаи ман аст. Ман ягон кори бад кардам, амаки полис. Модарам маро партоф рафт. Ман духтараки бад ҳастам. Ин хел нест, Суманҷон ширинакам. Ту модаратонро магар меранҷонӣ? Модарат коре дошт, то як муддати муайян туро ба ман амонат гузошт. Модарат корашро тамом кунад, албатта меояд. Кӯдаки бечора агар донад, ки модараш мурдааст, чӣ хел андӯҳгин мешавад. Ман чӣ кор мекунам? Худоё, илтиҷо мекунам, ёриам кун. Модараш мурд, вале падараш чӣ? Дугонаи модари Суман чӣ гуфта буд? Агар рӯи падари Суманро бинам, мешиносам ӯро. Дарҳол бояд он занро ёбам. Падари Суман чӣ хел одам бошад? Ё худоё, хонум Тулин чаро ба ман занг мезанад? Хонум Тулин, шумо ҳастед? Бале, ҷаноби полис. Ай, ҷаноби полис, ба хона дузд даромадааст. Дарҳол як гурӯҳро фиристед, инҳоро гирифта дафт кунанд. Тамом, тамом, дасту почошонро бандед, дар даҳоношон пахта бимонед, камтар пас Левен мераса. Шуд, ҷаноби полис, раҳмат. Шуди, ча ба қафо мегардӣ? Полис меояд, кани бинем чӣ кор мекунед. Бахшиш, ҷанобон, ба куҷо меравед? Ҳа, рӯякатонро надидем, ки боз пуштатонро мегардонед ба мо. Ин тараф гардед, гардед. Ба инҳо нигоҳ кунед, аз тарси зиёд мисли бод чарх мезанад. Э, бас асе, ки гарданбанди маро дуздид, дарҳол бигӯяд. Онав, ту бигӯ, ман дуздидам. Қурбонат шавам, илтимос, наҷотам бидеҳ. Дар назди Зуҳро маро шарманда накун. Ошно, дузд ту ҳастӣ. Мард бар ин бигӯ, гарданбандро ман дуздидам, шарманда намешавӣ, натарс. Худо ба сарат бало наёрад. Омин, ба сари ту низ. Байнатон гап назанед, ба ман мардонавор ҷавоб диҳед. Дар инҳо мардӣ мондааст магар, Зуҳро? Аз ман ҳам метарсанд. Самӣ, аз рӯи ҷинсият ҷудо намекунем. Не, вай, барои он вай кардам, ки тарсиданд. Тарсиданд мегӯӣ, то ҳол ниқобҳояшонро накашиданд, чӣ хел метарсанд? Маро гӯш кунед, ниқобҳоро мекашед, вагарна шуморо парронда боз пора пора мекунам. Ягон нақшае дорӣ? Чӣ кор мекунем? Нақша дорам. Ё худоё, чӣ хел нақша! Дастгир шудем охир. Ҳаққатро ҳалол кун. Ҳаромат бод, намебахшам. Ман ҳам намебахшидам туро. Ҳаққи ман ҳам ҳаромат бод, гуфсӯхтаи ҳаромӣ. Инҳо байни худ ғурғур карда чӣ гуфтугӯ доранд? Ба фикрам, нақшаи гурехтан мекашанд. Ба шумо охирон бор мегӯям, ниқобҳоятонро кашед. Кашед гуфтам. Ай, бас будаги се, ҳам гарданбандамро дуздида, ҳамаро масхара карда. Ман худам мепаронам. Онҳо чизе нашуд, ба ман чизе нашуд. Гурехтам, гурехтам. Ба куҷо меравем, мамаки полис? Ба вай меравем, барои дастгир кардани одамҳои бад меравем, Суманҷон. Чаро одамо кори бад мекунанд, намаки полис? Оҳ, инро кош ман ҳам медонистам, Суманҷони ширинҷон. Онҳо ба куҷо рафтанд? Вай, дари боғча маҳкам аст, аз он ҷо гурехта наметавонанд. Яъне ҳоло ҳам ин ҷо ҳастанд? Ором бошед, ором бошед. Бесадо. Чӣ гап? Хоб, ана ин тараф. Эй, онҷо, онҷо, аз ту тараф биёед, биёед, биёед ин тараф. Аз ду тараф гуфтам. Онҷоянд. Янга, овоз накун. Тарсидам охир. Ай, Сами, як коро карда наметавонӣ, онро ба боло бардор. Ай, беҳунари нобакор. Гурехтанд, дума худа карданд. Гурехтанд. Ту чаро хурсанд шудӣ? Яъне гурехтанд. Дузд даромад, дузд даромад. Эй, ё худоё, боз ҳамина? Э, аз ҳуш рав охир ту. Ба хона дузд даромад, дузд. Модар, меравем. Биёед охир, дар пушти ман ҷо шавед. Давидем, давидем, зудтар, зудтар. Шуд охир, чӣ даве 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 мегӯӣ? Намегузорам ки гурезам, фаҳмидед? Эй, маро танҳо гузошта намеравӣ, а? Чаро ҳамкорамро танҳо гузошта мерафтам, Унал? Ё худоё, мисли кӯдакҳо гап назан. Чӣ хел ҳамкор? Бас кун ҳамкориятро. Шуд, хомӯш бош. Онҳо омада истодаанд. Рафтем, рафтем. Нафас ях. Дар дарунам. Ба худо ки дар дарунам. Ин полис чаро ҳоло ҳам наомадааст, а? Ором бошед, фаҳмидед? Ором бошед. Тамом, тамом. Ман ҳал мекунам. Дастгирашо мекунам, ором бошед. Ту духтараки бад нашав, ширинака, майлаш, амаки полис туро дастгир мекунад. А марда газа биҷиқ, Левен дар барта, чӣ метарсӣ? Як сӯи сеткани бинам. Ором боше, Зуҳро, чаро ин хел нигоҳ мекунӣ? Ман ором ҳастам. Зуҳро, ту асабӣ ҳастӣ, маро халал мерасонӣ. Асабӣ нашав, як сӯ рав. Рав. Ту ҳам он сӯ рав, Мелисҷон. Ин ба хотири муҳофизати ман аст. Ба ман бовар кун. Ҳозир паронам, ҳамин хел не? Бале. Кани парон. Паронда истодаам. Дар кушода шуд. Кани бубин. Кушода шуд. Мумкин ми? Мо ҳозир медароем. Э, зуд бош, бепар. Мунтазири чӣ ҳастӣ? Зуд бош, пар. Э, ман чӣ хел аз ин ҷо мепарам? Намедонӣ чӣ хел мепаранд, Унал? Пойҳоятро дароз кун, пар. Мебинӣ ки дар замин ҳастӣ. Зуд бош. Ой, дар ин ҷо истам ҳам мемирам, ба поён парам ҳам мемирам. Ё худоё. Суман, ту дар мошин бишин, ба берун набаро. Фаҳмидӣ, ширинам? Майлаш, амаки полис. Касера парондан. Дарро пора пора кардӣ, вале натавонистӣ. Ин рӯ ба ман беҳунар. Тамом, воҳима накун, воҳима накун. Кор тамом. Қариб монда буд ки мемурдам. Хомӯш бош, ё худоё, дод назан. Хуб шуд ки попӯшҳоро дар дарун мондаем. Хуб шуд. Чӣ фикр карда истодаӣ? Рафтем пеш, даро зудтар. Замин хунук будааст. Гарданбандамро деҳ. Зуд бош, зуд, зуд. Бача бис, ман метарсам. Як сӯи сет. Шудича берун набин. Як тараф. Барем як тараф бес. Нарасен маро. Сами, Левента муҳофизат кун. Бисмиллоҳ. Ана ҳамин корро ман фаромӯш карда будам. Рафтем. Бо диққат бошед. Кане дара. Ором бошед. Гурехтан. Пӯшоямро бурданд. Сумкаи ороишотҳоямро дуздиданд. Сумкаи ороишоти занонаро чӣ кор мекарда бошад? Ин ба куҷо рафт боз? Комиссар! Амакҳои ниқобдор, шумо чӣ кор мекунед? Ё худоё, ин духтарчае ки Левин нигоҳубин мекард нест? Бале, ӯ аст. Чӣ гап аст ки дар ҳама амалиётҳо рӯбарӯямон мебарад? Левент ҳамин ҷо бошад чӣ? Ман намедонам. Чӣ кор мекунад амакҳои ниқобдор? Бозӣ карда истодаем, бозӣ. Боз ранги ҳамон рӯз бозӣ карда истодаед? Бале, бале, аммо ҳозир вақт надорем, аз ин ҷо рафтанамон лозим. Левент омад, Левент омад. Хайр, мо рафтем, духтарам, то боздид. Лаънатиҳо гурехтанд. Суман, духтарам, чаро тирезаи ту кушода аст, хунук намехӯрӣ? Барои гап задан бо амакҳои ниқобдор тирезаро кушодам. Ту амакҳои ниқобдорро дидӣ магар? Амакҳои ниқобдор бо гарданбанд бозӣ мекарданд. Бозӣ бо гарданбанд? Худоё, ин муаззинро бубина. Ту худат кӣ ҳастӣ, ки бо ман нигоҳ намекунӣ? Аммо хоҳӣ дид, аз ишқи ман девона хоҳӣ шуд, ҷонам. Мусиқиро баланд кунем. Ҷаноби Ҳиҷрӣ, салом алейкум. Имшаб бисёр амри маъруфи хуб кардед. Худо аз шумо розӣ бошад. Вай, агар хоҳиш кунам, барои ман алоҳида амри маъруф мекунед? Ман дар алоҳидагӣ амри маъруф намекунам, маро бубахшед. Шом ба хайр. Як лаҳза, Ҳиҷрӣ, як лаҳза истед. Чӣ мегӯӣ? Вай, салавот гӯш карданро дӯст медоред? Ман бисёр дӯст медорам. Камтар пасттар карда гӯш кунед, мардум хоб аз ҳозир ҳамаро бедор мекунед. Вай, ман майлаш, худо аз шумо розӣ бошад. Хайр. Безебро бина, боз маро тарк кард. Ҷаноби Ҳиҷрӣ, ба хона рафта истодаед? Ман шуморо мебарам. Не, худам меравам. Аммо илтимос мекунам. Ай бай ай. Девона мешавам, э, девона мешавам. Ин қадар якрав будааст? Кофист, э, кофист. Уф. Зиё ҷонам, бисёр зиқам. Ба ту як чизро мегӯям, вале ҷангам накун, майлаш. Чӣ шуд, ҷонам? Чаро ҷанг мекардам туро? Ягон мушкилие ҳаст? Қавл деҳ, ки ҷангам намекунӣ. Тамом, қавл медиҳам, ҷанг намекунам. Гарданбандамро дуздидам. Чӣ? Дуздидам? Оф, гарданбанде ки барои ту гирифтам, чаро мегузорӣ ки ӯро бидузданд? О, ишқам, намедонам. Ба хона ду одами ниқобдор даромад. Вақте ки ман хоб будам, аз гарданам дуздиданд. Одамҳои бадахлоқ. Худат бадахлоқ. Хомӯш. Шояд ту мешиносӣ. Киро? Ки? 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 Киро? Дузҳоро. Не, Зуҳро, ман аз куҷо мешиносам онҳоро? Ҷонам, шояд аз ҳамкорҳои пештарат ҳастанд онҳо. Зуҳро, ту диламро хунук накун. Тамом, ҷонам, тамом, узр мехоҳам. Аммо бисёр зиқ шудам, Зиё. Дӯст медоштам гарданбандамро. Шуд, Зуҳро, ман барои ту айнан ҳамин хелашро мехарам. Зиқ нашав, майлаш? Ту мегирӣ? Албатта мегирам, ҷонам. Хайр, ту зиқ нашав. Шом ба хайр. Мебӯсамат. Оф. Хазанда, ту ягон ҷои хоб надорӣ. Ту чӣ хел одами риёкор ҳастӣ охира? Гарданбанди духтарро дуздидӣ, боз бо ӯ вир-вир гап мезанӣ. Ту хомӯш бош, дар асл гирем. Ту ҷои хоб надорӣ онам. Солҳо дуздӣ кардам, аз пасам тафтишот бурдӣ. Ҳозир бошад, бо ман як ҷое дуздӣ карда истодаӣ, а? Ҳисоби онро ҳоло аз ту мепурсам. Мепурсӣ. Аввал ба поят попӯшӣ пӯш. Ҳаво хунук аст. Поятро хунук назанад боз. Ман дар ин вақти шаб аз куҷо меёбам? Ту роҳат ҳастӣ албатта. Дар хонаат як қатор попӯш аст. Оҳо, муҳтарам ҷаноб, ҳамонҳоро низ дидӣ, а? Мешавад, мешавад, ҳал мекунем, ҷаноби Онал. Ҳоло дар мо одамгарӣ намурдааст. Андозаи поятро бигӯ. 43. Тамом, медиҳам. Корро бубин. Ҳамин ки рафтан гирад, туро дар қайди хонаам мегузаронам. Феъла аз ҳамин кор тамом шавад ку, туро ҳатман мекушам. Аниқ мекушам туро. Мекушӣ. Ма, бигир инро. Оф, беде. Ё худоё, инро бубин, ба сарамон чиҳо меояд. Ту чӣ қадар ширинак будаи, азизам. Номаки ту чи аст? Номи ман Суман. Май, Суман, бисёр ширин будаи ту, Суман. Хонум Левен онҳоро дастгир мекунад, парво накунед. Гарданбанд ба фикрам барои шумо чизи қиматбаҳо буд, а? Албатта ки буд. Ҳадияи Зиё буд. Ман барои шумо гарданбандро дар кӯтоҳтарин муддат мерасонам, парво накунед. Биё, духтарам, меравем. Хез, духтарам. Левент, ҷиянат аст? Не, аммо ман амаки полису ҳастам. Яъне падараш барнавар буд, ба бар рафт, модараш кор дошт, ӯ ҳам рафт, аммо меояд албатта. Яъне ӯро ман нигоҳбин мекунам. Рафтем, Суманҷон. Суман, хай хай. Бухтакашро меҷунбонад. بگیر. اوف اوف، ман аз ростӣ тамом шудам, Оналбой. Ман маҳв шудам аз ростӣ. Духтар ба ман гуфта буд, ки агар ба ин корҳо даст занӣ, маро фаромӯш кун, маро аз даст медиҳӣ, мегӯяд. Ман бошам меравам аз гардани духтар гарданбандро медуздам. Мебинӣ, ман маҳв шудам, маҳв шудам. Ябла, бо дурӯғ хонадор шуда зиндагӣ карда мешавад. Ягон бор дар рӯи корат туро медорад. Чӣ кор кунам, Онал? Чӣ кор кунам? Қалби Зуҳроро аз даст диҳам, чӣ кор кунам, а? Е рақами чанд мепӯшӣ ту? Инҳо танг ҳастанд. Ё Худоё, 43 мепӯшам, чӣ қадр танг будааст. Э, ман ҳам 43 мепӯшам. Хирспо ҳастам гӯё хир. Ё Худои меҳрубони ман. Гарданбанд ҳадияи Калтакелас будааст, барои ҳамин он қадар доду фарёд зад. Самӣ, онҳоро дарҳол хонадор кардан лозим. То вақте ки амаки Акрам аз хориҷа наомадааст, корро бояд тамом кунем. Вақте ки Зуҳро бо Калтакелас никоҳи расмӣ бандад, мерос ба Мелис мемонад. Аммо агар бобои Зуҳро набошад, бе ӯ хонадор намешавад. Инро ба ман гузор. Фикр мекунад, ки бобояш иҷозат додааст. Чӣ хел мешавад ин кор? Бар дӯши ман гузору роҳат бош. Бар дӯши ман. Шом бахайр, хонум Боно. Шом бахайр, ҷаноби Канон. Аҷаб тасодуфе. Бифармоед, то ҷое мехостаатон бурда расонем. Не, шумо заҳмат накашед, хонаи ман бисёр наздик аст. Ин хел мешавад, ҷонам. Бифармоед, лутфан. Хуб, мудоме ки хоҳиш карда истодаед. Марҳамат, янга будро. Фу, худо ҷазоятро диҳад, Канони девона. Маҷбуран бонуро бо мошин савор карде. И пад бонуам девона буда, дар ҳаққи мошин мурдае. Адихта тоқат ка, ҳамун Лексуса мехарам, ҳай. Ҳар чӣ ояд бар сари Шавкат бигзарад. Шумо ҳаминҷо мунтазир бошед. Ҷаноб, гарданбандро оварданд. Дар куҷо будани макони хазинаро нишон медиҳад. Порчае аз он харита дар ин гарданбанд аст. Хазинаи гуфтаат чи аст, бача? Барои ту хазина чизе аст, ки дар ин ҳаёт чизи зиёдро ба даст дорӣ. Вале барои ман хазинаи бузург ҷасади мурдаи Калтакеласро дидан аст. Ҷаноб, Калтакелас зинда будани шуморо намедонад. Ба фикрам ӯро ҳозир накушед. То пайдо кардани макони хазина ӯро истифода бурда баъдан мекушем. Ҷаноб, ё мехоҳед, ки ҳозир Калтакеласро бикушам? Гӯш кун, бача. Калтакелас дар ҳаётам ягона хештаборам, ҷиянам. Одами наздиктаринам Туско ва як чашмамро аз ман гирифт. Ӯро дар ҳол куштан ба фоидаи ӯст. Барои куштанаш нақшаи аҷибе дорам. Ҳозир метавонед равед. Баъд ба шумо занг мезанем. Ё Худоё, инҳо чаро вазифа надоданд? Чӣ гап бошад? Чизе бошад ба ман чие? Чизе ки дар сари ман аст, ба он машғул ҳастам. О Худоё, дар сарат чӣ фикр аст, Онал? Ту ҳастӣ. Туро куштан аст. Ман аҷаб чизе пурсидам аз фикрҳои сари ту. Хайр, ман меравам. Ба куҷо? Назди тиллофурӯш. Ба тиллофурӯш чӣ кор дорӣ? Одам назди тиллофурӯш чаро меравад, Онал? Барои нон харидан намеравам. Ё Худоё, чӣ коре дошта бошам? Ба ту чӣ, а? Уф, боз маро мекуштааст. Ин боз чӣ фикре дорад? Барои диламро нашикаста даъватамро қабул кардан ташаккур мекунам. Инро тавсия медиҳам. Не, не, ман аз он намегирам. Ташаккури зиёд. Оҳ, канони девона, чӣ хеле мешавад ки ту бо дӯстдоштаи ман нишаста фантазияи маро барбод медиҳӣ? А бача, дар ҳамин дунё дига духтар неста, ҳайвон? 12-ум рӯдата агар ба даҳанат набарорам, номи ман Шавкат не. Ҷаноби Канон, мудоме ки мо якдигарро аз наздик шинохтем, мехоҳам каме дар бораи худатон гап занед. Ман дар бораи шумо чизе намедонам. Албатта, лекин чизи зиёде нест ки гӯям. Ман одами танҳо ҳастам. А, хонадор нашудед магар? Не. Маълум нест ки ба сарамон дар оянда чӣ меояд. Шояд ки Худованд насибаи хубе бароям иноят фармояд. Паданалати бону ай куҷо пайдо шид даиҷа бо? То саҳара мо даиҷа рост бестему, о бишинан, роҳат кунан. Мурдем хунӣ кида. Аз ҳама хубаш бо домуллои девона рӯбарӯ нашудем, чунки бо ӯ рӯбарӯ мешудем, то субҳ шата мехӯрдем. Дам табиги Шараф, меган гирга ёд кунӣ гӯшош метова. Чӣ кор кунам? Ҳичи не, дам табиги. Ҳамин табакҳои файзи нӯҳум бисёр бамазза дина хӯрдем. Оҳо, чӣ гап шид? Кош даҳонамро намекушодам. Я бисмилла. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Пуштамонро гардонем, гӯё ӯро Шараф, гапи мара бигирӣ, оҳиста оҳиста дар ҷод бишӣ. Бишӣ, бишӣ. Бишинем? Гӯё ҳеҷ надидем. Мегӯям хирса дид, дам табигӣ дар ҷод бишӣ, чӣ намекунад. Кори нодуруст накардаем. Ман медонам ки сагро бинӣ бояд дар ҷоят шинӣ. Ҳайвон, сага дидӣ бигрез, хирса дидӣ бишӣ. Фаҳмидӣ? Фаҳмад ки тарсидем, ба болоямон меояд. Мегӯям футболбозои тоҷик ҷоми ҷаҳон да баромад, ай роста? Ана бигӣ дега. Шом ба хайр, ҷавонон. Шумо намегӯед ки дар ин ҷо ошхонае ки хӯроки алафӣ мепазад дар куҷост? Чӣ мегӯяд? Авқоти алафӣ мегане ки Шараф даҳанта накушо. Ҳамин хел хаб месем, худаш остоста рафтан мегира. Хаб кун. Хуш башаҳо, гӯшам ба шумо. Ошхонае ҳаст ки хӯроки хуби алафӣ тайёр кунад. Бахшиш устод, шумо алафӣ гуфта чиро дар назар доред? Ошхонаро. Савол ин хел бемаъниам мешавад. Бе ин ҳам дар назди ошхона ҳастем. Дар ин ҷо таоми алафӣ ҳаст нест намедонам. Бе ин ҳам ман аз алаф безорам. Ин боз аз куҷо баромад? Шараф, ҳайвон, дам табиӣ гуфтум, дам тана гирифтӣ, ҳайвон. Ман дӯст медорам. Аз ин баъд хӯроки алафӣ дар ин ошхона пухта мешавад. Кани хезед. Тоба, тоба, тоба. Лабай. Кани гирифтам. Я! Шуморо мисли алаф реза мекунам. Намак, ин боз ҳамон ҳаракатҳои девонаворашро сар кард. Чӣ кор мекунем? Худо бизанад Шараф, Худо бизанад Шараф. 2 соат гуфтум хаб ки хаб накардӣ. Аки тамошо ки чӣ корот мекунӣ ҳозир? Хомӯш бошед. Одами кӣ буданатон ба ман фарқ надорад. Устод, бахшиши зиёд мепурсам. Мо одамҳои шефи калон нестем. Мо одамҳои акай Канон ҳастем. Дониста бошед. Ба Брусли дурӯғ намегӯянд. Ман Бруслии ҳақиқиям. Шуморо таъқиб кардам. Шумо дар тарафи нодуруст ҳастед. Ҳозир шуморо нест нобуд мекунам. Ором шав. Чӣ кор кунем? Акай Канонро хабар диҳем чӣ? Ҳо, Шараф, дар ҳамин ҳолат бура акай Канонро файрод ку, ку айда бадмон мекунад гурсӯхта. Набошад, чӣ кор мекунем? Э, ира нигоҳ, чени қинғизаю қобузбала нестай. Ба худо ҳамира худа тоқа мезанӣ, қадр усталба бурӣ, агар тамира назанӣ ту мардак нестӣ. Як бор хута нигоҳ ку ирави. Шараф, ба худо худ тамира тоқа тика тикаш мекунӣ. Ман дар қафои дарахт местим, агар ягон хизмат дар кор шид, мара ҳой бугӯ, майла, ман рафтам. Омодам. Куҷа? Хунук хӯрдам. Чаро? Чӣ мегӯям? Лозим нест. Туро гарм мекунам. Тоба, астағфирулло. Бале, ман туро гарм мекунам. Чӣ ба даст? Ба худои пад бисёр пасти бад мозадест. Асабои намук нав вайрон шид. Шараф хита ба даст бигӣ мебардоремуш. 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 Буза, ира, ира. Буза, буза. Ай, портқа бардор, бардор. Буза, буза. Ман Алимон мехонам, буро буро мехонам, алифои суратдор, суратдор ҷудо бисёр. Намук, моро ки омад алату куб кард? Тайсон. Тайсон? Дуюмгиш комиссар Колумбо. Колумбо. Падари ширини ҳамсоя буд. Раҳмати падари ширин ҳам омада. Я 20 нафар буданамо. Дар охир Брусли омад. Мегӯм ҳами ҳамроҳи Брусли набошаму. Ба худо шояд бошад. Аз дасти ӯ чӣ хел наҷот меёбем? Ман я нақшаи зур дорум. Ман я нақшаи зур дорум. Шараф агар ҳамин карта аз пешмон баромад ку, қафо ман нигоҳ карда мегрезе, мегрезе. Ё худо. Ҳунарманд Матин, ин занро суроға ва маълумотҳои шахсиашро кай метавонам дастрас кунам? То саҳар ҳал мекунам, сардорам. Хуб, бисёр хуб. Агар ин занро пайдо кунам, падари Суманро низ пайдо мекунам. Ҳамин корро сахт бигир, бургери пемсит мебарам. Падаратро меёбам. Ту ғамгин мабош, духтарам. Хуш бачаҳо, ҳозир баҳои имтиҳонатонро мехонам. Ман 0 гирифтам, медонам. Ман ҳам коғази холӣ додам. Устод Аҳмад нагузошт ки рӯбардор кунем. Ҳеҷ. Ҷунайд 80. Худоё тавба. Артиқ 90. Чӣ? Зуҳро 100. Зуҳро ки аст? Устод, дар синфи мо Зуҳро гуфтани духтар нест. Ман Зуҳро гуфтам? Не, Зайнаб гуфтанӣ будам албатта. Зайнаб 100. Чӣ хел шуд ки ту аз ман 10 балл зиёд гирифтӣ? Хуб аст ки таклифи хонадорӣ мекунам. Дар ҳама ҷо Зуҳроро дида истодам. Ин чӣ хел кор аст? Биё. Сардора маълумотҳои мехостаатонро пайдо кардам. Ҳа, Баҳор Аслигул. Зур гап нест, шогир. Метавонӣ равӣ. Падаратро меёбам, Суман. Иҷозат намедиҳам ки бепадар калон шавӣ. Биё. Сардорам, мудир шуморо ҷеғ мезанад. Тамом, акай Мирзоватан. Туро ман меоям. Суман, ту инҷо бо лухтакҳоят бозӣ кардан гир. Ман як кор дорам, онро ҳал карда дарҳол меоям. Майлаш? Майлаш, амаки полис. Даро. Левинта даъват кардем, мегӯянд. Ку гапза ман мегӯям. Гарданбанде ки аз музей дуздида шуд дарёфт кардед? Ҳоло наёфтем, сардорам. Мувофиқи хабарҳое ки аз боло ба мо омад, мафия аз пушти хазинаи Бизанс аст. Гарданбанде ки дуздидаанд барои дастрасӣ пайдо кардан ба ин хазина мебошад. Аҷаб, онҳо кӣ бошанд, сардорам? Ҳоло муайян накардем, аммо мумкин аст ки Суқрот бошад. Суқрот? Сардорам, Суқрот худо ҷоша ҷаннат бигардонад, кайҳо мурд, мурд. Мувофиқи хабаре ки дорем, зинда аст ва ба фикрам ба ин хазина ӯ даст дароз дорад. Суқрот барои ба мақсадаш расидан ҳама корро мекунад. Бояд сади роҳи ӯро гирем. Як қотили бевиҷдон аст. Дуруст. Хуб, сардорам, аҷабо дар ин кор сардор Унал чӣ алоқамандӣ дошта бошад? Иншоаллоҳ ки нест. Мо дарҳол бояд дӯстҳое ки гарданбандро дуздидаанд дастгир кунем. Итоат, сардори вафодорам. Хаста набошед, саломат бошед. Раҳмат. Дуздони гарданбанди Бизансро баъд меёбам. Ман бояд аввал падари Суман ёбам. Модарашро оварда наметавонам, аммо падарашро ёфта метавонам. Бале бачаҳо, яъне агар ба натиҷаи имтиҳонҳо нигоҳ кунем, баҳоятонро каме баландтар додаам. Албатта ки дигар имтиҳон ин хел намешавад. Фаҳмидед? Албатта устод, ин хел намешавад. Ман ҳамаашро кор кардам. Масалан, ман бояд 100 балл мемондед, 80 балл мондед, 20 балли ман куҷо шуд намедонам. Албатта писарам, агар хоҳӣ варақатро кушода мебинем ки 20 балли ту куҷо рафт. Ин хел бошад, 80 балл ба ман беҳтарин аст. Мешавад. Духтарам, ин варақаҳоро гирифта ба рафиқона тақсим кун. Бина. Кане бинед дар куҷо хато кардаед, аммо ором нишаста хонед. Фаҳмидед? Ту дар варақи сафед чӣ хел 90 балл гирифтӣ? Чӣ хел кунам? Дар ҳаяҷонам. Ба ҷои кораш рафта дар он ҷо таклифи хонадорӣ кунам чӣ буд? Намебандам ягон гарданбанд. Дӯстҳои ифлос, чизи дигар наёфтед ки дуздид? Гарданбанди дӯст доштам тӯҳфа кардаро дуздидед. Дигар вай бар ин нест. Бале, тамошобинони гиромӣ, ба мо хабари дуздидани бузурге расид. Аз музеи гарданбанди Бизансро ду шахс гарданбанде ки дар асри 11 ба шоҳдухтар тааллуқ дошт, дуздида буданд ва ҳоло ҳам ёфт нашудааст. Полис дар тадқиқоти ин амалиёт аст. Ин гарданбанди ман аст. Ҳоло аз паси ду шахси ниқобдор. Боварам намеояд, Зиё, ту гарданбанде ки аз осорхона дуздидаӣ ба ман ҳадя кардӣ. Беақл! Ба Сухрот чӣ хел таклифи хонадорӣ кунам? Бояд то шом ягон чораи аҷибе ёбам. Варақҳоро биёред. Чӣ хел гарданбанди дуздидаатро ба ман тӯҳфа кардӣ, Зиё? Кане бинем ба ин савол чӣ хел ҷавоб медиҳӣ. Ҳама чиз омода аст. Пагоҳ ҳардуи онҳоро хонадор мекунем. Имшаб шаби ҳинобандӣ аст. Омодагӣ дида истода. О, ин қадар чаққон астӣ, очаҷон. Очаҷон гуфтӣ? Ай, Сами, ман ба ту чанд бор гуфтам. Бахшиш, очаҷон, бахшиш. Ин маротиба иҷозат намедиҳам ки ҳеҷ чиз нақшаҳоямонро барбод диҳад. Мактуб омода аст. Мактуб гуфтӣ? Гӯё амаки Акрамҷонам шахсан бо дасти худаш мактуб навишта, розигиашро барои хонадорӣ додааст. Ту якта ҳастӣ, Сами. Ба худо шайтон сад макр кунад, шогирди ту ҳаст. Боз аз паси чӣ бошанд, а? Эй бародар, ба янгаи Зуҳро кай таклифи хонадорӣ мекунӣ? Имшаб кан як сюрприз кунам, бубинем чӣ мешавад. Ина мешавад? Ҳа. Ай ростӣ? Бале. Ту медонӣ ман чанд қадар интизор будам оши наҳорта? Айнан. Шеъра гӯш кун, келас. Баъд аз мурдани Канъон аз ман шавад бонуҷон. Шавкат, ту аз ин хел гапҳои бемаънии аблаҳонат хаста намешавӣ? Хай чӣ кунам? Занам мефора. Оф, оф, Шавкат, оф. Мурдӣ ту, Зиё, мурдӣ. Ана, ана омад, ана омад. Сози Аҳмад. Аз салаки ман омад. Кани бишин, шо духтар? Биё бишин кани. Ана инҷа қарор бишин, Сумаҷон, ани Оҳиста, бишин, бишин, духтар. та пеш бишин. Шевхо, инҷа биё. Чӣ мегӯй? А бача биё, гап дорам. Миём, миём, ана ҳозир миём, ширинаки. Шавкат, ту Сумаро дар инҷо нигоҳубин кун. Ман ба хонаи зане ки Сумаро дар назди амният гузошта буд меравам. Майла, Шавкат? Зан гуфтӣ? Он зан модари Суман нест магар? А, ман ҳодисаро ба ту нагуфта будам, а? Чиро нагуфта будӣ, а? Гӯш кун маро, он зан модари Суман набудааст. Набудааст? Бале, гӯш кун. Он зан дугонаи модари Суман будааст. Модараш дар куҷо будааст? Модараш мурдааст. Мурда? Э, мардак зани табигӣ. Ман ба воситаи он зан ки будани падари Суманро мефаҳмам. Падари Суманро мешинохтааст? Албатта мешиносам. Иншаалло падарашро меёбӣ, а? Иншаалло. Модараш набошад? Шавкат, ман бояд ба дарс равам. Хайр, то боздид. Майлаш, бародарам, рав. Барори дарс. Хайр, то боздид. Лево, намешавад ки сумана пага биёрӣ? Имрӯз як кори муҳим дорам, ҳамин Канъонро куштану дар кор. Ту чиё мегӯӣ, Шерхон? Ин чӣ баҳона аст аз барои Худо? Магар мо нагуфта будем, ки суммаро якҷоя калон мекунем? Фаромӯш кардем? Акнун мисли кӯдако аз лафзат мегардӣ. Падари духтаракро меёбам, мегӯям. Суроғаи занеро, ки дар назди амният ин духтарро партофта рафт, пайдо кардам. Боз ба ту чӣ гӯям, ман бесавод? Тамом, тамом, Лево, ман имрӯз суманро нигоҳ мекунам. Канъони девонаро паго мекушам, мушкиле нест. Дига гап. Тамом, майлаш, бародар. Суманҷон, ту дар ин ҷо бо амаки Шевқат бозӣ кардаи ширине, ки ман як кори муҳим дорам, рафта ҳал мекунам, дарҳол меоям, майлаш? Модарам ҳам ҳамин хел гуфта буд, амаки полис, аммо рафту барнагашт. Агар шумо ҳам, амаки полис, наоед, ман чӣ кор мекунам? Магар ин хел мешавад, духтарҷонам? Ман туро танҳо намегузорам, парво накун. Ман корамро тамом карда дарҳол меоям, майлаш? Суманҷон, амаки Шавкатат чӣ кор мекунад инҷо? Бин, ман инҷоям. Агар кури Лево наояд, ҷои корашро медонем, рафта ӯро меёбем. А якҷоя рафта ӯро меёбем, ҳамин хел не? Албатта, албатта. Ту аз паси корат шав, Суман бо ман аст, ман нигоҳ мекунам. Ин духтарча барои ту амонат. Ман туро ёд кардам. Телефонро ҷавоб диҳам, меоям. Лабай, тамом. Суманҷон, ман ин чойҳоро диҳам, дарҳол меоям, майлаш? Аз ин ҷо боз нахезӣ, дарҳол меоям, майлаш? Майлаш, амаки Шавкат. Ин қадар амаки Шавкатро зебо мегӯӣ, мурам барояд. Ана ин тараф, ин тараф, ин тараф, ин тараф биёред, бачаҳо. Ана ба ин ҷо гузоред. Биё, ҷонам, биё. Ой, чӣ қадар оҳиста кор мекунӣ, зудтар кор кун. Ҳа, тамом. Ай, Самиҷон, ба онҳо кай хабар медиҳем? Ҳама омода аст, вале хабар надоранд. Онҳоро ба ҳоли худ гузорем, хонадор намешаванд. Барои ҳамин корро сар кардам дар кор. Чӣ хел сар мекунем? Ба ман вогузор, имшаб ҳал мекунам. Хайр, мебинем. Ман барои ту нақшаи хонадорӣ мекашам. Барои ман гарданбанди дуздидаатро ҳадя мекунӣ. Дурӯғҳои гуфтаатро аз биният кашида нагирам, номамро мегардонам. Уф, амаки Шавкат наомад, ман дилгир шудам. Чӣ кор кунем, духтарак? Ту ҳам мисли ман дилгир шудӣ? Амаки Шавкат гуфт, ки дар ин ҷо маро мунтазир шавед, аммо ман дилгир шудам. Рафтем. Турҳоро кушода монед, майлаш? Кане бинем. Инҷо чӣ хабар аст, модар? Шумо инҷо чӣ кор карда истодаед? Шаби ҳинобандии Зуҳро аст, барои ҳамин омодагӣ мебинем, ҷонам. Чӣ бандӣ? Ҳинобандӣ, ҷонам, ҳинобандӣ. Кане бинам, чӣ хел шуд? Ҳамаашро ба қафо кашидӣ, ҳамин хел не? Ҳа, ай, офарин, бисёр бисёр зебо кардед. Исед, инҷоаш ин хел шавад. Шаби ҳинобандӣ дорад. Суман, Суман, Суманҷон, Суман, Суман, хоҳарам, дар ин ҷо як духтараки хурд буд, ӯро надидӣ? Не, надидам. Бачаҳо, дар ин ҷо як духтараки мӯйзар буд, шумо ӯро надидед? Не, надидам. Куҷоро нигоҳ мекунед шумо? Ай, аниқ надидем. Суман, Суманҷон, гӯш ку, бародар, дар ин ҷо як духтараки майдаҳак надидӣ? Надидӣ? Духтарҳо, дар ҳамин ҷо ягон духтараки хурдакак надидед шумо? Не, ҷаноб, надидаем. Суман, Суман, Суман! ҳамин ҷо ягон духтари майдак надидӣ? Чӣ? Духтарчаи хурдро надидӣ? Ором шав, шогирд, чиҳо мегӯӣ, а? Духтарчаи хурд надидӣ? Хурдакак. Хурд? Чӣ хурдро надидам? Духтарак. Духтарчаи хурдро дидам гуфтанӣ? Не. Оинро чӣ шуда бошад? Суман, бахшиш устод. Суман. Бале, бачаҳо, дар дини мо ҷойгоҳи оила бисёр муҳим аст, чунки одаме ки ба ҷамъият фоидааш расад, ба кӯдакҳояш меҳру муҳаббатро дар дохили оила меомӯзонад. Ҳамин хел не? Барои ҳамин оила оббо. Ту инҷо чӣ кор мекунӣ, Суман? Мумкин аст мо ҳам дарсро гӯш кунем? Устодҷон, бисёр ширин будааст. Духтари шумоаст? Духтари ман аст? Ё худоё, духтарам, ман хонадор нестам, аз куҷо духтар дорам? Кани ба назди апаҳоят гузашта шин. Биё, биё. Гузар. О худоё, лаънат ба Шавкат. Кани шин, шоҳзодаи ман. Ба худо инҷо будааст. Баҳор асли гул. Дар хона нестин чӣ магар? Хонум Баҳор! Хонум Баҳор! Хонум Баҳор! Истед! Хонум Баҳор, истед! Бояд таъҷилан суҳбат кунем. Истед, лутфан. Ман бояд равам, кори зарур дорам. Беинам ҳама чизе медонистамро ба шумо нақл кардам. Не, виҷдони солим, нақл накардед, нақл накардед. Агар дар бораи падари Суман маълумоти муфассал диҳед, ман падари Суманро ёфта метавонам. Гӯш кунед, ҳатто номи ӯро ба ёд надорам гуфта будам. Ғайр аз ин дигар бо ин корҳо худамро саргардон кардан намехоҳам. Напурсед дигар, дигар ҳеҷ чизро намедонам. Хонум Баҳор, гуфтед ки падарашро бинам мешиносам. Як лаҳза сабр кунед, ман полис ҳастам, маҷбур ҳастед ки бо ман суҳбат кунед. Э, гӯсфанд! Рақамота гирифтам. Вале бест? Шумо ҳам оила барпо мекунед, ҳамин тавр не? Фарзанддор мешавед, онҳоро мисли гавҳараки чашм мепарваред, барои ба камол расиданашон ҳама чизро дариқ намедоред, худатонро ҳафт лахт мекунед барои он ки фарзандонатон бузург шаванд. Ана барои ҳамин ҷойгоҳи оила дар дини мо бисёр муҳим аст. Оила набошад, кӯдакҳо аз куҷо пайдо мешаванд? Тифлакон бепадару модаре ки онҳоро дӯстдорӣ мекунанд хурсанд мешаванд магар? Бародар. Чӣ шуд, а? Суман гум шуд. Чӣ? Суман гум шуд. Худо маро лаънат кунад, ман инро акнун чӣ хел ба Лево мефаҳмонам, а бародар? Дар ҳақиқат лаънат кунад. Саломат бошӣ, келас. Чиҳо мегӯӣ? Чӣ хел гум шудааст? Ин ҳами хел гум шуд, ки ҳама ҷоро кофтум, наёфтум. Духтар ана инҷост, девона. Духтарам? Ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Ман дар инҷо ҳастам, амаки Шавкат. Ман инҷо ҳастам, амаки Шавкат. Дидам ки инҷо ҳастӣ. Инҷо чӣ кор мекунӣ? Ҳамроҳи апаам дарс хонда истодаем. Ба худо талха кафам кард, келас. Э, Шавкат, як кӯдакро нигоҳ карда наметавонӣ. Ба ту нишон медиҳам. Уф, ин зан куҷо шуда бошад, а? Суманҷон ҳам маро ёд кардааст. Хубтараш ман равам, бегоҳ баргардам албатта. Ё ин ки расми ин занро ба амният диҳам, фармони кофтукоб барорам. Не, ин чӣ хел фармони кофтукоб медиҳам, ки ин зан ҷинояткор аст магар? Интизор мешавам. Салом алейкум. Алайкум салом. Бахшиш, касеро дидан мехоҳед? Не, ман инҷо мунтазири хонум Баҳор ҳастам. Инҷо мешинам. Вале ӯ дирӯз аз инҷо кӯчид. Ин хел мешавад, магар камтар пеш ба такси савор шуда рафт? Барои гирифтани ашёҳояш омада буд. Ба куҷо? Ҷои рафтаниша медонӣ? Намедонам, мегӯянд ки ба дигар шаҳр кӯчидааст. Ба дигар шаҳр кӯчида будааст, а? Ман дигар ин занро чӣ хел меёбам, а? Агар чипта гирифта бошад, ӯро дар амният меёбам. Албатта, албатта. Рӯз бахайр, Синан. Апаи Зуҳро? Куҷо аст вай муаллими дарси динатон? Устод Аҳмад? Худи худаш, бале. Ба чӣ аҳвол гирифтор шудам, а? Бахшиш мепурсам, холаҷон. Хонаи иҷрии муаззин куҷост? Ташаккури зиёд. Суманҷон, дигар гум нашав, қурбонат шавам. Девона шудам. Гум шуданатро ба амаки Чорчашмаат нагӯй, майлаш? Майлаш. Не, не, амаки Шавкат, Суман гум нашуд. Охир дар синф бо одобона дарсро гӯш кард аз ростӣ. Аз ростӣ? Ай ҷони ман, қурбони ту ширинам. Дарсро гӯш кардӣ? Қурбони ту шавам, асал. Омад янгаи Зуҳро. Шавкат, бигриз аз инҷо. Ту чӣ кор карда истодаи, а? Зиё, ту ин корро чӣ хел ба ман раво дидӣ, а? Зуҳро, чӣ хел сюрпризи хуб шуд, ки ту омадӣ, а? Лабае киро мепурсед? Хонум Санам? Ту девона ҳастӣ? Ту чӣ хеле ин корро кардӣ? Гап зан. Зуҳро, кӯдак аз айб мешавад. Дар назди кӯдак ин хел гуфтан фалон фалон. Чӣ шуда бошад, а? Ё ин ки фаҳмид, ки гарданбанд дуздӣ аст? Суманҷон, дурдонаи ман, ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Амаки полисро интизорам. Бале, амаки полисро интизор аст. Ин хел бошад, вай кунем? Ту дар назди амаки Шавкат амаки полисатро мунтазир шав, мешавад? Не, не, хубтараш ҳеҷ куҷо наравад. Инҷо мунтазир шавад, ба ҳеҷ куҷо наравад. Ин хел мекунем. Суман рафта дар назди амаки Шавкат мунтазир мешавад, майлаш? Не, не, боваринок нест. Яъне боз гум мешавад. Хубтараш инҷо як ҷое мунтазир мешавем, ҳам хел не? Ту ҳам инҷо бишин яктоям, майлаш? Ман дар долон мунтазир мешавам. Ту ҳам ба он ҷо биё. Танҳо биё. Майлаш. Танҳо биё, ҳа? Хомӯш бош, Зуҳро. Муаллимҷон, чаро ин духтар шуморо ҷанг кард? Ба худо намедонам, Суманҷон, чаро асабӣ шуда бошад. Рафта мефаҳмем. Худо нигаҳбонат боша, бародар. Аҳволат бада. Кӯдакро гиру хомӯш бош. Барори кор, бародар. Бай бай, дастатро ҷумъ. Лабай хонум Санам, чизе гуфтанӣ ҳастед? Ман як савол доштам. Дар дарун суҳбат карда мумкин аст? Чаро дар дарун? Ин мавзӯъро дар кӯча гап зада намешавад. Ҷоиз нест. Нафаҳмидам? Бубахшед, бо як хонуми номаҳрам дар хона танҳо суҳбат кардан ҷоиз нест. Чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Ҷоиз нест, вагарна бо ҷону дил. Хуб, ҷаноби иҷрӣ, чӣ хеле ки хоҳед шумо. Шумо чизе пурсиданӣ будед, марҳамат бипурсед. Ман ба фақирҳои ин маҳалла садақа додан мехоҳам. Чӣ хеле ки шумо дар амри маъруфатон гуфта будед, садақаро пинҳон карда додан лозим. Рост мегӯӣ, рост. Хоҳиш мекунам, шумо ин пулро ба фақирону бенавоёни маҳалла пинҳонӣ тақсим карда метавонед. Мехоҳам, ки савобаш ба рӯҳи раҳмати бибиам бахшида шавад. Тамом хонум Санам, худо қабул кунад, ман тақсим мекунам. Хайр, худо розӣ бошад. Ҷаноби Ҳиҷрӣ, модоме ки ба дарун даромаданам ҷоиз нест, ин хел бошад рафта дар ягон кафе шинем, ба шумо дигар чизҳоро низ гап задан мехоҳам. Бахшиш хонум Санам, ман камтар кор дорам. Акай Канъон маро бо дигар духтарҳо шинос кардани аст, ба он ҷо рафтанам дар кор. Чӣ? Дигар духтарҳо гуфтӣ? Бале, дигар духтарҳо. Ман камтар кор дорам, бояд амри маъруф омода кунам. Майлаш, хайр, рӯзат бахайр. Аммо иҷозат намедиҳам ки бо касе хонадор шавӣ Ҳиҷрӣ, бо ҳеҷ кас. Аввал ту омада ба зери пои ман меафтӣ, баъдан рафта ба дигари хонадор мешавӣ. Ҳоло мебинӣ. Гарданбанде ки дуздидаи онро чӣ хел ба ман медиҳӣ зиёд? Ту магар беақл шудаӣ? Магар ин хел мешавад азизам? Хатогӣ шудааст. Хаб, дигар ба ман дурӯғ нагӯ зиёд. Зуҳро, росташро мегӯям, ин хел накардам. Лутфан ин хел гап назан. Бин, ҳоло ҳам ин корро мекунедӣ? Гарданбанд аз музей дуздида шудааст, дар ахбор дидам. Ки дуздидааст? Албатта ки ту. Гарданбандро аз музей надуздидаам, аз тиллофурӯш харидам мегӯям. Ҳоло ҳам дурӯғ гуфта истодаӣ. Гӯш кун Зуҳро, ту ин гапҳоро гуфта диламро мешиканӣ. Шукр кун ки саратро нашикастам. Гӯш кун Зуҳро, Шавкат ҳам дар наздам буд. Бовар накунӣ, аз Шавкат пурс. Ё худоё, чӣ қадар шоҳиди боваринок ёфта баромадӣ. Кӯр шоҳиди кар шудааст. Худо нигаҳ дораде. Чӣ? Ё ки гарданбандамро ту дуздидаӣ зиё? Нафаре ки бо ту буд язнаам буд. Аз ҳад гузаронди Зуҳро, ин хел нагӯ аз барои худо. Албатта, гарданбанде ки аз музей дуздидӣ ба ман ҳадя кардӣ ва боз аз ман дуздидӣ. Ту каме ором шав, аз рости хуб нести, сабр кун. Зиё. Зуҳро. Зиё. Вақте ки ҷаноби Акрам меояд, Калтакелас ва Зуҳро хонадор ҳастанд. Акнун амаки Акрам дар тӯи ману Мелис иштирок мекунад. Гӯё Мелис туро қабул кардааст. Ай бас, модарҷон, ин хел гап назанед аку. Мелисро дӯст медорам. Модарҷон, очаҷон гуфта мегардӣ, ақлат намегирад, ҳа, намегирад. Хайр, чизе набошад, имшаб ҳинобандӣ аст. Пагоҳ никоҳ, намояндаи ақди никоҳро даъват кардам. Ин хел бошад, пагоҳ ғолибиятро эълон мекунем. Ай, ғайриимкон аст. Чӣ шуд? Фаромӯш кардам ки дугонаҳои Зуҳроро ба шаби ҳинобандӣ даъват кунам. Уф, саро бубина. Шаб ҳинобандӣ бедухтар мешавад магар? Ман ба ҳамашон занг мезанам, ту парво накун. Тамом, занг бизан. Уфе, аз ҳаяҷон чӣ кор карданамро намедонам. Духтарҳо, чӣ хел шуд? Ҷавоб деҳ. Чиро? Гарданбандро дуздида ба ман ҳадя кардӣ, баъдан аз ман дуздидӣ. Зуҳро, гӯш кун, ин хел гап назан, ки баъд боз бисёр пушаймон мешавӣ. Ман туро бовар карда будам зиё. Бин Зуҳро, ман ба ту нагуфта будам ки мисли ҳамон гарданбанд мехарам бароят. Ана бубин, бигир ин инро. Кани биё. Хуб шуд ки монанди ҳамон гарданбанд гирифтам, вагарна маҳв мешудам. Донистам бовар намекунӣ, чекро низ гирифтам. Ин ҳамон чек. Оҳо, бисёр қимат будааст. Каме қимат. Умедворам ки инашро низ гум намекунӣ. Каме бодиққат бош. Маро фиреб намедиҳӣ, хайр не зиё? Зуҳро, чаро духтареро ки хонадор мешавам фиреб диҳам? Чаро ин хел девонагӣ кунам, ҳа? Чизи дигаре ҳам гирифтам аз тиллофурӯш. Чӣ гирифтӣ? Бояд сюрприз мекардам, аммо